салом дӯстон, хуш омадед бо як видеои ҷолиби дигар дар канали Магатоб. Ман бо шумо ҳастам Муҳаммад Қурбонов. Топ 5 кӯшише ки ба ҳаёти президентҳо ба навор гирифта шудааст. Бинед ки посбонон чӣ гуна муносибат мекунанд, яъне дар ҳақиқат ҳаёти президентҳо хеле ҳам муҳим аст. Рейган Роналд. ин президент баъде ки аз мусоҳиба меброяд ва дар ин ҷо вақте ки бояд ба мошинаш биншинад, дар ин ҷо ба ӯ ҳамла мекунад, яъне тирпаронӣ мекунад ва посбонони ин ҳушёрӣ карда ин ҷинояткорро меқапанд, латукуб карда мақсад ба президент наздикшавӣ намемонад. Владимир Путин. вақте ки аз мусоҳиба меброяд, духтар бо либосҳои танудуҷ меоянд ва ҳамла мекунанд. ниятшон маълум нест ва посбонони Владимир Путин ин ду духтарро боз медоранд. Николя Саркози. вақте ки дар пеши ҳамаи мардум истаягие ки аз даруни ҳаво як кас аз китифи ин қапида, президент қапида ба қафо мекашад ва мутаассифона ягон мушкиле эҷод намешавад ва хуб бо дастияш давом медиҳад. Ахмед Доган. вақте ки дар назди микрофон истодагиай ва тапончаро ба сараш мемонаду як тир дар шикамаш мехӯрад ва посбонои он ҷинояткорро сари вақт меқапанд. Сари вақт неву камтар дертарак меқапанд. хуб, фикротонро бинависед бародаро дар комментария ки посбонои Ахмед Доган чӣ хел буд, яъне мустаҳкам буд ки ё номустаҳкам буд ки ҷинояткор ба болора биромад ба пеши президента. Джорҷ Буш. вақте ки дар назди микрофон истодагиай, як кас ӯро ба туфли, яъне ба пойафзоли худ мезанад, намерасаду мақсад ки ҳамла мекунад. хуб, нигоҳ кунед ки чӣ хел бо спецназо ӯро ҳимоя мекунанд вақте ки дар роҳ рафта истодаанд. хуб, ман фикр мекунам ки амнияти беҳтарин аз ҳамаи ин видеоҳои пешниҳодшуда амнияти Владимир Путин мебошад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? Ҳатман фикротонро дар комментария нависед. дӯстон, ҳатман дар канали мо подписатсия ва лайк гузоред, то аз видеоҳои ояндаи мо бехабар намонед. Хай, то видеоҳои навбатӣ.